давоми як моҳ аз 1 то 30 май дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатвон мусобиқаҳои варзишӣ дар доираи моҳвораи ҷавоние ки бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон гузаронида мешавад, дар ноҳияи шаҳри Туз низ тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия силсила мусобиқаҳои варзишӣ роҳандозӣ гаштааст. Дар доираи ин чорабиниҳо мусобиқаи варзиши сабук, дави миллӣ дар масофаи 1.5 километр дар дурдастарин ҷамоати деҳот Пахтаобод бо иштироки ҷавонони фаъол ва дӯстдорони ин риштаи варзиш гузаронида шуд. Тибқи иттилоъ дар ин тадбири варзишӣ беш аз 500 нафар наврасону ҷавонон иштирок доштанд. Фоизи зиёди дӯстдорони дави миллӣ яъне варзиши сабукро наврасону ҷавонон ташкил медиҳанд. дар мусобиқаи имрӯза низ дӯстдорони варзиши сабук бо майлу рағбати зиёд ширкат варзида ҳар яке ҳадафи пешсафиро дошт. имрӯз дар ҷамоати деҳоти Пахтаобод деҳаи Чорбоғ мо чорабинии варзишӣ гузаронем ки бахшида ба рӯзи ҷавонон дави миллӣ ки ҷавононро ба варзиш ҷалб намуданд, онҳоро аз ҳар гуна роҳҳои бад ба ҳамин тарзи ҳаёти солим яъне ки гузаронида шуд. дар чорабинии варзишӣ мусобиқаҳои банккашӣ, вазнбардорӣ, давидан, футбол, волейбол гузаронида шуд. дар ноҳияи шаҳри Туз ба рушди варзиш давоми солҳои охир таваҷҷӯҳ зиёд гардида то ҷое ба мушоҳида мерасад бештар наврасону ҷавонон рӯ ба варзиш оварданд ки ин омил шоистаи дастгирию пайравист. яке аз омилҳои асосии рӯ овардани насли ҷавон ба варзиш ба дастгирӣ ёфтани соҳа аз ҷониби роҳбарияти ҳукумати кишвар ва татбиқи амалӣ дастуру супоришҳои сарвари давлат ҷиҳати тақвияти варзиш дар мамлакат, мусоидати фаъолонаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш рабт дода мешавад ва дар ҳамин замина фароҳам овардани шароити машқу тамрин барои дӯстдорони варзиш ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиш мусоидат мекунад. имрӯз дар деҳаи Чорбоғ мусобиқаи варзишӣ гузарондем. дар масофае ки 1.5 километр давидам шуд. ҳамин ҷои якумро гирифтам. иншоалло дар оянда парчами Тоҷикистонро ба боло мебардорам. лозим ба зикр аст ки дар ин рӯз дар идомаи чорабинӣ миёни хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ҷамоати деҳоти Пахтаобод аз рӯи дигар намудҳои варзиши турниккашӣ, гилбардорӣ, волейбол, ҷаҳидан ва шашкаю шохмод низ мусобиқа гузаронида шуд. бояд гуфт ки чунин мусобиқаҳои варзишӣ омили муҳим ва тарғибкунандаи насли наврасу ҷавон ба тарзи ҳаёти солим маҳсуб ёфта дар як маврид имконияти дарёфти беҳтарин варзишгарони боистеъдодро фароҳам меорад ки дар оянда на танҳо ба рушди варзиш замина мегузорад, балки шарафи варзишро дар миқёси байналмилалӣ ҳифз мекунад. тибқи иттилоъ чунин мусобиқаҳои варзишӣ то рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот баргузор мегардад ва беҳтарин варзишгарон ғолибони мусобиқаҳо бо тӯҳфаҳои арзишманд, ифтихорномаву сипосномаҳо қадршиносӣ мешаванд. дар қисмати тантанавии мусобиқаҳои варзишӣ чун анъана ва омили ҳавасмандгардонии варзишдӯстон беҳтарин иштирокчиёни чорабинӣ бо тӯҳфа ва медалу диплом сарфароз гардонида шуданд.